як моҳшид мо шав рӯзхов надорем а ин зан мегӯяд агар онҳоро аз ин манзил берун кунанд дигар ҷое барои рафтан надоранд ба қавли ӯ дар ин манзил чаҳор оила ва дар маҷмӯъ бо фарзандону наберагон бистуҳашт нафар зиндагӣ мекунанд манхудм як одами касал то саҳар поҳо месӯзад чико мешида боша и қадар фарзанда киҷо мебурда бошем и қадар и зимистони хун ки ҷо мерафта бошемгуфта шаврӯзхов нестем якоҳшд مورا مهلا دودیان که دامی آمو خونه خالی منزل. مقامات قبلا گفتند که میرزا کریم نظرف روز 16 سپتامبر سال 2015 همراه با عبدالرحیم و میرزا حیات دو برادر دیگر حاجی حلیم کشته شدند با گفته آنها سه برادر حاجی حلیم زمانی کشته شدند که برای مویل کردن برادر خود با گفت و می رفتند و گویا در راه از تیر اوشبگران به هلاکت رسیدند наздикон мегӯянд ба ғайр аз хабари мақомот тафсилоти дигареро дар бораи он ҳодисаҳо намедонанд вале дар даст санадҳои расмӣ доранд ки ба онҳо таллуқ доштани манзилро собит мекунанд шонздаҳ сол шид мо дар ҳамин хона зиндагӣ мекунем ҳуҷҷатҳош ҳамааш қонунӣ буд ҳуҷҷатҳош ҳамаш туғрӣ буд дуҳазору чордаҳ да ҳамин хонаро ба номи ману бачаҳом тӯҳфа кардан шавҳарум пеш а и коро дуазору чорда да ина омадан ҳамихелӣ ба номи ҳами ҳоҷиҳалим и хонаи мора гузарондану и хонаагуне ба номи ману ба номи бачаҳон буд ба номи шавҳар мамна буд да номи баё гузарондану иаи мора ҳамихел ғам додестиян ҳанӯз соли 2уз1шодҳ додгоҳи олии тоҷикистон бо қарори худ манзили ин хонаводаро ба фоидаи давлат мусодира карда будааст бо гузашти ҳафт сол ин масъала дигар бора додгоҳӣ мешавад дар додгоҳи ноҳияи шомансур ба радиёи озодӣ гуфтанд ҳалномаашон қувваи қонунӣ нагирифтааст зеро ҷониби дигар аз болои он ба марҳилаи болоии додгоҳ шикоят бурдааст дар ин ниҳод шарҳ надоданд ки манзил бар асоси кадом далелҳо ба ихтиёри кумитаи сармоягузорӣ мегузарад ва таъкид карданд ки инро аз додгоҳи олӣ пурсед дар додгоҳи олӣ аз суҳбат дар ин бора худдорӣ карданд ва барои шарҳи мавзӯъ номаи расмӣ талаб намуданд мақомоти тоҷикистон баъд аз воқеаҳои чу сентябри соли 2015 гуфтанд ки муовини собиқи вазири дифоъ саркардаи шуриш буда сарвати зиёде аз ҷумла фабрикаи мурғ корхонаи нон ва моликияти дигар дошт ки ба нафъи давлат мусодира хоҳанд шуд феврали 2016 ҳуҷҷатҳои хусусигардонии 2д биноу иншоот ва ҷамъиатҳои мутааллиқ ба абдуҳалим назарзода ва наздикони ӯ санҷида шуд он замон мақомот гуфта буд дар миёни моликияти ба фоидаи давлат мусодирашудаи абдуҳалим назарзода аз ҷумла се истироҳатгоҳ дар дараи варзоб тарабхонаву ресторан дар душанбе ферма дар рашт ва моликияти дигаре будааст вале маълум нест ки чунин дороиҳое ки давлатӣ шудаанд баъдан аз тариқи музояда ба афроди дигар фурӯхта шудаанд ё ҳанӯз давлатианд наздикони маҳкумшудаҳои дигар монанди вазири пешин ва соҳибкори муваффақ зайд саидов фармондеҳ ғафор мирзоев ва дигарон борҳо гуфтаанд мусодираи амвол дар чунин мавридҳо бо қонуншиканиҳо ҷароён гирифтааст